дуруди бепоён, дӯстони азиз, он нафароне ки бо канали ман пайваст шуданд, ба ҳамаи шумо сулҳу салоҳ ба хонадонатон таманно дорам. имрӯз мо орбирён мепазем. Орбирёни бешир дар назар гиред, яъне тамоман шир намеандозед. хеле бамаза, хеле боиштиҳо ва хеле фоиданок. рафтем. кадбонҳои азизи меҳрубон, бори дигар салом алейкум. имрӯз мо аз се чиз намак ва равғани зағир, тоҷикои олмон я бори дигар равғани зағира нишонтон метавонед. ами равғани зағира лейнур нависондагӣ, инаҳа нигоҳ кунед хушрӯ биё нависондагӣ, яъне ки ин табоб эвай ҳастада безарар аллакай худаш. мо дар тоҷикистон равғани зағира дуд мекунем, баъд орбирён мепазем. ман ҳозир орбирён мепазам. кадбонҳои азиз, барое ки мо орбирёни бешир пазем, пеш аз ҳама равғани зағирро меандозем ва равғани зағирро мо камтар ҷӯш мекунем. акнун ордро меандозем, хуб мебезем ки орди мо дар даруни равған сипсиёҳ шавад, яъне шоколади свет гирад. мо шир намеандозем. кадбонҳои азиз, мо орд андохтем дар равғани зағир. акнун мо ина бояд шоколади свет кунем, ранги ҳалвовори ҳозир мекобем. дӯстои азиз, ин орбирёни бешир мебошад. ҳозир мекобем. азиз, тамошобинони канали ман, тавре ки дида истодаед, мо ордро мисли шоколади свет кардем, яъне хеле ки ҳалво мекунем. нигоҳ кунед, шумо медонед ки имрӯз мо орбирёни бешир каристем. ҳозир мо ина бо як бори дигар мекобем. дидем чӣ сиёҳ шуд? видите какой коричневый цвет? анака давом метем. азиз, кадбонҳои азизи мо акнун об мерезем. ҳатман об бояд бошад, камтар мекобем ва боз об мерезем мисли шӯрбо. рози аввал мекобем, баъд боз об мерезем. ҳозир мерезем дӯстои азиз ва мекобем. орбирёни худро обрехта мекобем. вобаста нигоҳ мекунем ки ҳамо чӣ қадаре ки мо орбирён аз зир бондем ку дар вай. ана нигоҳ кунем, ана мира бояд мо ҳал кунем дар об. шир намедозе, оби холӣ. ман шир ки нағз намебинам, фақат орбирёни бешир мепазем. барои шумо ҳам тавсия медиҳам, бисёр бамаза ҳаст. агар бо равғани зағир бошад, тамоман бамазатар. шумо метавонед ба дигар равған пазед. бози ма чиқа мекобам, баъда алови паст 15 дақиқа мемонам дӯстои азиз. я меҷӯша ба алови паста. шурӯъ майи подружки, вот наш мучной суп. орбирёни мо пухта истодааст. нигоҳ кунед, мо ҳамаи ура ҳал кардем. шир надора, яъне шир намедозе. боя бори дига мегӯм, ин орбирёни бешира. акира ман ҳозир намак мекунам, ҳичи намедозам. нигоҳ кунед, намак медозам. ҳозир камтар намакш медозам. тамом. анаку ҳозир якбор меҷӯша, баъд места 15 дақиқа орбирёни мо баъд тайёр мешавад. уже буш дар димоғам задестад. орбирёни очагӣ бамаза. бовар кунед, ҳамихе бамаза. яй советую бешир. ким чӣ хели шир кати бемаза икатира бинед. анаку ҳозир пастиш мекунем. аку бесте пастиш кунам, ба бо вақти хурдан нишонтон метам. кадбонҳои канали ман, орбирёни мо шуд. нигоҳ кунед, бамаза. ҳозир ман орбирёна мекашам. орбирёни бешир. кадбонҳои азиз, орбирёни мо шуд. ҳозир ман қати бачам орбирён мехӯрам. орбирёни бешир бамаза бо роғани зағир, як чегум вайда нағза я аку бисёри бадам ҳар саҳари орбирён нахӯре. и барои ами чӣ мегӯянд, тамоми дарда мегира. як моҳ дар 2-3 бор орбирён хӯрем. бо мо бошед. дорогие мои подруги русскоязычные, наш мучной суп готово. худованд нигаҳбонтон.